Салом алейкум, бародаро, созон хуб, саломатӣ хуб аст. Бародаро, компания Оскар Project грин карт пур мекунад. Марҳамат, муроҷиат кунед, вақти хеле хеле кам мондагия. Муроҷиат кунед, грин карти худро пур кунед. Грин карт, виза Америка, мисол, агар ки дар насибтон бошад, Худо хоста бошад, грин карт ки биромад визатон, мепаре мерен шаҳри Америка. Дистанционный ам пур мекунад. Агар ки хоҳем, дар Кудрово, шаҳри Санкт Петербург офисшоне, марҳамат, равен, дар қатишон шишта пур мекунам, метиҳатон. Агар хоҳем, дистанционный, дистанционно пур мекунам. Ман ахир ман пур кардем дистанционный, 100% бе ягон камбудӣ кори мара буд карда дар ин бародар. Номерошон ина дар болои бо экран мемонам, инҷа ҳастанд, муроҷиат кунем. 1000 рубл, ҳамин 1000 рубл дар раҳ мепартои, гум мешавем, мерем. Мисол, дар бахтон бошад, насибтонда мегирем. Дар ҳамин гап як шеър гуфтан, дар ҳамин ҷаш мегӯянд, ки амри Худо, бе амри Худо барге нарезад зи дарахт, гар амр шавад, на барг монаду на дарахт. Барои ҳамин, агар ки амри Худо ки шида шавад, хоста бошад, дар насибтон ки боша, виза мебироем, мерем. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошем, панотон ба Худо.